салом арз мекунам ба ҳамаи онҳое ки ҳамин лаҳзаҳо ба мо пайвастанд ба озодӣ видео канали мустақими радио озодӣ дар ютуб ва дар ин субҳи барвақт моро аз қароргоҳи марказии радио озодӣ дар шаҳри Прага тамошо дорам. Шароф Гулхоҷа ҳастам, чун ҳамеша азизон дар хидмататон дар субҳи барвақт дар соати 7 саҳар бо вақти Прага ва имрӯз 4 январ аст, рӯзи ҷумъаи Саид ва ин рӯзи Саидро барои шумо азизон ман шодбош мегӯям ва умедворам ки дар ин рӯзи хуб шумо бештар суханҳои хуб ба ҳамдигар бигӯед ва садақа доданро албатта фаромӯш накунед. Ва қабл аз он ки ман ба хабарҳои зиёде ки дар дастам дорам рӯ биёрам, чун ҳамеша нигоҳӣ меандозем ба вазъи боду ҳаво дар се кишвари аз нигоҳи мо муҳим. ҳавои мо дар Прага ки ҳоло аз ин ҷо ман бо шумо азизон суҳбат дорам, ҳоло хунуку ба қавли зимистонист. субҳ сардӣ 2 дараҷа зери сифр буд ва рӯзона дар пойтахти ҷумҳурии Чех барф борида ҳарорат ба 0 дараҷа мерасад. дар Москав, пойтахти Русия ва макони буду боши бештари муҳоҷирони тоҷик, обу ҳавошиносон барфрезиро пешгӯӣ мекунанд. ҳаво низ сард хоҳад буд ва 4 дараҷа зери сифр. ҳавои имрӯзи душанбе боронӣ пешбинӣ шудааст. эҳтимол меравад ки гармии рӯзона аз 5 то 8 дараҷаро ташкил медиҳад. хуб, хабарҳоро аз Тоҷикистон оғоз мекунем, чун аксари хабарҳое ки дар дастам ҳаст марбут ба Тоҷикистон аст. Файзинисо Воид ва адвокати маъруфи тоҷик бар асари беморӣ даргузаштааст. Таҳмина Раҳим ва адвокат вакилини Файзинисо Воидова субҳи 4 январ дар суҳбат бо радио Озодӣ гуфт ки вакили дифои маъруф соати 2 шаби гузашта дар бемористони марказии нояи Бобоҷон Ғафуров аз ҳаёт чашм пӯшид. Раҳимова афзуд ки Файзинисо Воидова чанд вақти ахир аз бемории шамолхӯрдагӣ ё пневмонӣ ранҷ мебурд ва бинобар ҳамин дар бемористон бистарӣ шуда буд. Ба гуфтаи Таҳмина Раҳимова, Воидова дар бахши эҳёи беморхона табобат мегирифт ва шаби гузашта ҳолаш бад гардид ва табибон натавонистанд ӯро наҷот бидиҳанд. ҷасади Воидованро ба манзилаш воқеъ дар шаҳри Гулистон собиқ қайроқом оварда имрӯз соати 13 дар қабристони гунбази нояи Бобоҷон Ғафуров маҳалли таваллуди ӯ ба хок меспуранд. намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар гузашти Файзинисо Воидованро як талаффути калон мехонанд. аз ҷумла Раҷаб Мирзо, фаъоли ҷомеаи маданӣ, мегӯяд ҳузури шахсиятҳои мисли Файзинисо Воидова барои мардуми озодандеши тоҷик рӯҳу тавон мебахшид. Ба қавли ин рӯзноманигори тоҷик, Воидова аз камтарин нафароне буд ки ба мушкилоти мавҷудаи Тоҷикистон бетараф набуд. Зимнан платформаи байналмилалии блогерии Global Voices дар соли 2016 Файзинисо Воидованро яке аз 6 зани фаъоли тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ унвон карда буд. Файзинисо Воидова дар нояи Бобоҷон Ғафурови вилояти Соғ ба дунё омада соли 1986 донишгоҳи давлатии шаҳри Москав бо ихтисоси ҳуқуқшинос хатм кардааст ва аз соли 1995 то лаҳзаҳои охири умраш ба ҳайси адвокат ё вакили мудофиъ фаъолият дошт. хонум Воидова дар баҳси чандин парвандаҳои пурсару садо, аз ҷумла суиқасд ба ҷони раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 1997, қатли раиси бозори ҷамоати чоркӯи нояи Исфара ва чандин парвандаи тарафдорони сарҳанги шӯришӣ Маҳмуд Худойбердиев, парвандаи журналисти BBC Урунбой Усмонов ва ҳамчунин гурӯҳи ҳизби Таҳрир ширкат кардааст. ва бинандагони азиз, дар ҷараёни рӯз мо ҳатман боз ба ин мавзӯъ бармегардем ва кӯшиш хоҳем кард ки бештар дар бораи ин адвокати шинохтаи тоҷик барои шумо маълумот бидиҳем. акнун рӯ меорем ба шарқи Тоҷикистон. Тоҳир Маҳмадбоқиров, бародари Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров, яке аз афроди таъсиргузор дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боздошт шудааст. як манбаъ дар минтақа рӯзи 3 январ ба радио Озодӣ гуфт ки Тоҳир Маҳмадбоқировро бо иттиҳоми итоат накардан ба маъмурони милиса дастгир карданд. ҳодиса баъди зӯҳри 3 январ дар маҳаллаи УПД шаҳри Хоруғ рух додааст. гурӯҳе аз ҷавонҳо хостанд ки мақомот ӯро озод кунанд. Тоҳир Маҳмадбоқиров бародари хурдии Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров буда дар яке аз бемористонҳои шаҳри Хоруғ ба ҳайси посбон кор мекардааст.
дар ҳукумати вилояти Бадахшон ваъда доданд ки ҳодисаро субҳи имрӯз барои радиои озодӣ шарҳ медиҳанд. Аз ин пеш моҳи октябри соли 2018 мақомоти интизомии Тоҷикистон дар як навори видеои Маҳмад Боқиров Тоҳир Карамалишоевичро ба монеагузорӣ дар кори дидбонгоҳҳои хоруғ муттаҳам карда ва гуфта буданд ки нисбат ба ӯ ва афроди дигар чора андешида хоҳад шуд. ҳоло маълум нест ки боздошти ӯ ба ин қазия рабт мегирад ва ё ҳодисаи дигаре дар миён аст. дар ҳамин ҳол манобеъ аз таҷаммӯи гурӯҳе аз сокинони хоруғ дар пай боздошти Тоҳир Маҳмад Боқиров дар рӯзи гузашта хабар медиҳанд. аз ҷумла як сокини шаҳри Хоруғ дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт ки дирӯз дар маҳаллаи УПД ки постгоҳи полис воқеъ буд, таҷаммӯи сокинон дар он ҷо сурат гирифт. дастрасӣ ба шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла фейсбук бояд гуфт дар ҳоли ҳозир дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва инчунин дар шаҳри Душанбе қисман маҳдуд шудааст ва дарёфти иттилову аксу видеои бештар аз минтақа дар ҳоли ҳозир мушкил аст. аз ин ро агар шумо бинандагони азиз ҳар нафаре ки ҳоло моро гӯш мекунед дар ин бора ягон иттилои бештар доред, навору акс ва ё видео доред ки мехоҳед мо онро нашр кунем, лутфан ба Радиои Озодӣ бифиристед ва мо ҳатман кӯшиш мекунем ки он маълумоте ки барои мо додед онро дар Радиои Озодӣ нашр кунем. бояд бигӯям ки Маҳмад Боқиров яке аз афроди таъсиргузор дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аст ки дар гузашта мақомот ӯро аз саркардаҳои гурӯҳҳои ҷиноӣ дар шаҳри Хоруғ ном бурда буданд. баъдан ӯ зери огоҳиномаи достонӣ имзо гузошт ки гурӯҳҳои ҷиноиро раҳбарӣ намекунад, намояндаи ҳукуматро таҳқир наменамояд, авбошӣ намекунад ва ба қочоқи маводи мухаддиру силоҳ машғул намешавад. зимнан рейдҳо дар маркази вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз моҳи сентябри соли 2018 замоне ки президенти Эмомалии Раҳмон аз бедодгариҳои ба қавли ӯ 4 ҷинояткор дар Хоруғ норозигӣ кард идома дорад. интиқоди президент боис ба тағйироти кадрӣ дар сатҳи раҳбарияти маҳаллӣ ва ҳам сохторҳои қудративу додгоҳӣ шуд. хуб, бояд бигӯям ки ин мавзӯъ низ зери назари мо ҳаст ва мо талош мекунем ки тафсилоти тозаи ин масъаларо дар ҷараёни рӯз дар сархати хабарҳо ва ҳамчунин дар барномаи хабарӣ бештар пайгирӣ кунем. аз ин хотир барномаҳои моро ҳатман тамошо кунед. гурӯҳи ношиносе як чӯпони тоҷикро дар марз бо Афғонистон рабудааст. манбаҳои ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон гуфтанд ки Турахон Нурматов дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон чӯпонӣ мекард. ҳодисаи рабуда шудани чӯпони тоҷик рӯзи 1 январи имсол иттифоқ афтодааст ва ҳоло ҷустуҷӯи ӯ идома дорад. Турахон Нурматови 42 сола сокини ҷамоати Тугараки ноҳияи восеи вилояти Хатлон аст, аммо чанд сол боз дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин чӯпонӣ мекардааст. як манбаи Радиои Озодӣ ба шарти ифшо нашудани номаш ба Радиои Озодӣ гуфт то ба ҳол сабаби рабуда шудани ӯ ва ҳамин тавр дар куҷо буданаш маълум нест. назорат дар марз шадид аст ва дар навбати аввал сабабҳои дуздида шудани ӯ бояд маълум шавад. манба гуфт соҳиби чорвое ки Турахон Нурматов онҳоро бонӣ мекард сокини ҷамоати Сари Чашмаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин Саймуддин Қурбонов буда 3 соли пеш бо ҷурми қочоқи маводи мухаддир ба 17 соли зиндон маҳкум шудааст. Қурбонов дар зиндон аст ва наздиконаш барои нигоҳбини молҳои ӯ чӯпон киро карда буданд. инҳо 2 чӯпон буданд. тибқи таҳқиқи ибтидои гурӯҳи ношинос чӯпони ҷавонтарро бо худ бурданд ва чӯпони нисбатан пир дар чаро мондааст. чӯпони дуввум нақл кардааст ки ин гурӯҳ афғонҳо нимарӯзӣ ба онҳо наздик шуда нахуст обу нон талабиданд. Турахон Нурматовро бегоҳӣ бурданд, афзуд манба. ҷузъиёти дигари ҳодиса маълум нест. дар сароясати нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон ин ҳодисаро на рад ва на тасдиқ накарданд. танҳо ишора намуданд ки агар хабаре шуд бо расонаҳо дар миён мегузоранд. дар ҳоле ки ҷузъиёти бештари ин ҳодиса ва ҳуввияти афроди эҳтимолии гаравгонгир мушаххас нест, дар гузашта ҳодисаҳои аз ҷониби сокинони Афғонистон ба он сӯи марз бурда шудани шаҳрвандони Тоҷикистон ҷой доштааст. бештари ин ҳодисаҳо ба додугирифти ғайриқонунии маводи мухаддир рабт мегирифт. имрӯз дар шаҳри Магнитогорски Русия 6 қурбонии фурӯрезии бинои истиқоматӣ дар Магнитогорскро ба хок месупоранд. ин нахустин дафни қурбониён буда ҳамаи 6 нафар дар деҳаи Агаповка дафн мешаванд. ҷасадҳои 6 тоҷик, як модар ва 3 фарзандаш ба вилояти Хатлон фиристода мешаванд. субҳи имрӯз консули Тоҷикистон дар Екатеринбург Сафар Сафаров ба хабарнигорони ТАСС гуфтааст ки табибон амалиёти ҷарроҳии шаҳрванди маҷрӯҳи тоҷикро гузаронданд ва
феълан ҳоли ӯ беҳбуд ёфтааст. табибон ба Сафаров гуфтанд ки вазъи Шӯҳрат Улфатовро ба беҳбудӣ овардааст ва ин консул мегӯяд эҳтимол имрӯз ё фарду ҷасади 4 узви оилаи Улфатов ба Тоҷикистон интиқол дода мешавад. дар арафаи соли нав тибқи иттилои пешакӣ бар асари таркиши гази табиӣ бинои 10 табақа фурӯ рехт. вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Русия рӯзи 3 январ эълон кард ки аз ин бинои валангор 39 ҷасад пайдову ташхис шудааст. бо ҳамин амалиёти наҷот ба поён расид. сарнавишти бинои соли 1973-ро ва як макони зисти 1100 сокини онро бадтар мушаххас мекунанд. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ҳалокати 10 нафарро дар ҳодисаи Магнитогорск ба президенти Русия Владимир Путин тасаллият гуфтааст. аз ҷумла хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон гуфтааст ки онҳо ин номаро рӯзи 3 январ фиристоданд ва дар ин нома аз ҷумла омадааст хабари таркиши газ дар бинои истиқоматӣ дар Магнитогорск ки муҷиби ҳалокат ва маҷрӯҳ шудани 10 нафар гардид моро сахт андӯҳгин намуд. Эмомалии Раҳмон аз Путин хостааст ҳамдардии ҷониби Тоҷикистонро ба наздикону пайвандони фавтидагон бирасонад. зимнан хабаргузориҳои Русия дар бораи як муҳоҷире навиштаанд ки замони фурӯрехтани бинои истиқоматӣ дар Магнитогорск чанд нафарро аз зери харобаҳо берун баровардааст. аз ин муҳоҷир Алан Абдуллоев ном бурда мешавад ки дар яке аз сохтумонҳои ин шаҳр кор мекардааст. ба нақли Алан Абдуллоев субҳи барвақти 31 декабр вақте мехост намоз бихонад садои таркишро шунид ва билофосила ба ҷои ҳодиса барои кӯмак шидофт. ин ҷавон то расидани наҷотдиҳандагон ба назди бино тавонистааст 8 нафар сокинони ин бинонро ки дар байни оташ ва харобаҳо буданд наҷот бидиҳад. خب بینندگان عزیز رو میارم به خبرهای بین المللی. امریکا با ایران هشدار داده است که برنامه‌های اغوا برانگیز پرتاب 3 وسیله کیهانی را کنار گذارد. به قول واشنگتن این وسیله‌های کیهانی شبیه موشک‌های بالستیکی دارای سلاح هسته‌ای بودند مخالف با قطعنامه سازمان ملل متحد میباشند. روز 3 январ کاتب دولتی آمریکا مایک پومپئو گفت ما با ایران مشورت میدیم که اغوا را کنار گذاشته با هدف ҷилавгирӣ аз инзивои амиқтари иқтисодӣ ву дипломатӣ тамоми фаъолиятҳои марбут бо мушакҳои баллистикиро канор гузаранд. дар Шветсия 7 январ мурофиаи додгоҳи яке аз 6 гумонбари омодагӣ ба ташкили ҳамлаи террористӣ дар ин кишвар шурӯъ мешавад. исми ин марди 24-сола ошкор нашудааст, вале гуфта мешавад ки то замони шурӯъи мурофиа ба ӯ иҷоза доданд ки дар озодӣ ба сар барад. دادستانی شویتسیا روز 27 دکامبر گفت که 3 مرد را در آمادگی به انجام عملی تروریستی متهم میکند. این 3 نفر و همچنین 3 مرد دیگر را در مبلغ‌گذاری گروه ممنوع دولت اسلامی هم گناهکار میکنند. همه این مردان شهروندان ازبکستان و قرقیزستان میباشند. در متن اظهارات دادستانی شویتسیا گفته شده است که 3 نفر از گمانبران مواد زیاد کیمیایی و تجهیزات دیگر را حفظ و نگهداری میکردند تا که بعداً برای کشتن و یا زخمی کردن انسان ها استفاده شود. اگر این عملی تروریستی انجام میشد آن میتوانست به شویتسیا زیانی خیلی جدی رساند. دادستانی شویتسیا میگوید که از سال 2017 سرکرده گفتگوهای تلفنی 2 گمانبر را گوش کردند و مقامات حفظی قانون میگویند که در مکاتبه های تلفنی خود این 2 نفر همیشه از واژه و اصطلاح های رمزی استفاده میشده است. مثلا کلمه توی به معنای عملی تروریستی و آرایشات توی به معنای مینه‌گذاری کردن به کار برده شده است. همه 6 گمانبر اتهامات ضد خود را رد میکنند. در یک مکاتبه 5 ایولی سال 2017 یکی از مردان بازداشت شده از مردی که در سوریه زیر نظر گروه دولت اسلامی قرار داشت درخواست انجام سنجش ماشین را کرد. این مکاتبه به باور مفتشان شویتسیا دلیل آمادگی به تشکیل عمل تروریستی می باشد. به 3 نفری که در آمادگی به عمل تروریستی گمانبر می شوند از 4 سال تا حبس ابد تهدید می کند. برای مبلغ گذاری جنایت باشد موافق قانون‌های شویتسیا تا 2 سال زندان پیش بینی شده است. سر از ماه январи соли 2019 ҳаҷми маош ва нафақа дар Қазоқистон боло рафта. дар ин бора сомонаи сарвазири он кишвар хабар дод. ба иттилои сомонаи мазкур ҳаҷми маоши ҳаддиаққал аз $72 ба $110 мерасад. гуфта мешавад болоравии маоши ҳаддиаққал ба 1,300,000 қазоқистони дахл хоҳад кард. ҳамзамон ҳаҷми нафақаҳо низ боло рафта ба $135 баробар мешавад.
خب بازم رو میارم به خبرهای تاجیکستان و به همه آنهایی که همین حالا به ما پیوستند باری دیگر درود میفرستم و روزی جمعه سعید رو تبریک میگم و امیدوارم که همین حالا شما برای ما در وقت پخش مستقیم سوالای خود رو ارسال کردید. البته سوالهایی که واقعا هم مهم هستند و به حیاتی صدها و هزارها نفر شما داخل دارند و من تلاش میکنم که بعد انجام این صحبت ما به این سوال و درخواست‌های شما پاسخ بگویم. خبرگزاری سپوتنیک می‌نویسد دادگاه نویای اسماعیل سومانی شهروند تاجیکستان را که در روسیه مبتلا بیماری اسپید شده است و در وطن همسرش را سرایت کرده است به 7 ماه زندان محکوم کرده است. طبق اطلاع دادگاه نویای اسماعیل سومانی محکوم شده دارای معلومات میانه و رسما مجرد بوده از سال 1997 تا این جانب به روسیه به مهاجرت مهنتی میرفته است. او ضمن این سفرها در پی علاقه جنسی با شخصی برای تفتیشات نامعلوم آلوده ویروس نورسایی مسئولیت آدم شده است. منبع افزود شهروند مذکور سال 2013 به قید مؤسسه دولتی مرکزی جمهوری پیشگیری و مبارزه بر ضد بیماری اسپید گرفته شده برای سرایت نکردن دیگران آگاهانیده شده است. بر اساس اطلاع دادگاه این مرد دیده دانسته ماه ایول سال 2018 در دوشنبه با یک زن از روی نکاح مسلمانی اولیدار شده همسرش را مبتلا بیماری کرده است. متهم گناهش را اقرار کرده است و دادگاه با نظرداشت تمام حالتهای پرونده او را به 7 ماه حبس در زندان نظامیش عمومی محکوم نمود. دادگاه حصار آخر ماه دکبر سال 2018 به دعوای 13 ساکن این شهر علیه خانواده دومولا عبدالرحمن سفرعلیف نقطه گذاشته است. عبدالغنی عبدالرحیمов یک مقام سابق شهر حصار و 12 همراه او ادعا داشتند که خانواده عبدالرحمن سفرعلیف در گذشته عضو اتحاد نیروهای اپوزیسیون و حزب حالا در کشور ممنوع نهضت اسلامی بوده هنوز هم وضعیت سیاسی شهر حصار را خللدار میکنند. آنها به عنوان مثال گفتند سفرعلیف ها در رابطه با قتل پدرشان پیوسته ضد مقامات سابق و اعضای پیشین فرانت خلقی در حصار دعوا پیش میبرند در حالی که دادگاه تصدیق نکرده است. در شکایت 13 ساکن شهر حصار فرزندان عبدالرحمن سفرعلیف اینچنین به گروگانگیری در سالهای 90 متهم شدند. خود عبدالرحمن سفرعلیف در سال 1993 از طرف افراد ناشناس کشته شده است. دادگاه حصار دعوای 13 ساکن این شهر را بر اساس کودکس مرافع گраждани یا شهروندی بررسی کرده. بعد تصدیق نشدن دلیل ها عبدالغنی عبدالرحیمov را برای رسانیدن ضرر معنوی 2000 سومانی جریمه بسته است. به اطلاع جانب حمایت در حال حاضر یکی از فرزندان عبدالرحمن سفرعلیف عضو حزب کمونیست و دیگر عضو حزب خلقی و دموکراتی تاجیکستان هستند. برخی از کارشناسان میگویند مقامات و دادگاه به هنگام سر زدن چنین دعواها باید نسبت به هر فرد منصفانه و عادلانه برخورد کنند، زیرا یک اشتباه میتواند یک خانواده را به مشکل روبرو کند. حکمت الله سعیدیان معاون سابق رئیس حزب دموکراتی تاجیکستان گفت تا جای میدانم در نویای رشت همین گونه حالت رخ داده است. بعضی افراد یک نفر را به همکاری با مخالفین پیشین و جریان ممنوع مذهبی سلفیه پیوند داده به دادگاه کشاندند. این شیوه کار پسندیده نیز باید جدی تحقیق کنند وگرنه هر کس میتواند از چنین اتهام ها سوء استفاده کند. کارشناسان تخمین میزنند که بعضی افراد شاید برای انتقام و یا خلاصی از منتقدان آنها را به عضویت در سازمان های ممنوع متهم میکنند. و بینندگان عزیز یک خبر ورزشی هم داریم. دسته منتخب المپی فوتبال تاجیکستان تحت رهبری عثمان توشف در دوره آمادگی به مسابقات انتخابی قهرمانی آسیا 2020 به جمع تعلیمی و تمرینی شروع کرد. به این جمع که در شهر دوشنبه جریان دارد بازیگران دعوت شدند که در هیئت دسته منتخب ملی تاجیکستان ماه دکبر سال گذشته در بازی دوستانه با تیم‌های ملی عمان و بحرین شرکت نداشتند و اما فوتبال بازانی که در آن بازی اشتراک داشتند بدتر به مشغولیت جلب میشوند. بعد انجام جمع در دوشنبه هیئت دسته منتخب برای شرکت در مسابقه بین المللی 4 ملت که از 15 تا 23 ژانویه در دوحه قطر دایر میگردد ترکیب داده میشوند. به اطلاع فدراسیون فوتبال تاجیکستان در مسابقه 4 ملت در دوحه دسته های منتخب المپی کویت، قطر، تاجیکستان و ایران اشتراک می نمایند. فوتبال بازان تاجیک در دوره
ҷабҳаи аввал 15 январ муқобили тими Эрон бозӣ мекунанд. Мунтахаби Тоҷикистон дар даври дуввум 18 январ бо тими Қатар рӯбарӯ мешавад. бозии севуми мунтахаби Тоҷикистон 21 январ бо тими Кувайт доир мегардад. ҳамаи бозиҳо дар майдонҳои академии Аспера баргузор мешаванд. ва дар ин қисмати суҳбат чун ҳамеша рӯ меорем ба қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон, қурби расмии асъори хориҷӣ ки аз сӯи Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯз муайян шудааст чунин аст: $1 амрикоӣ 9.43 дирам, 1 евро воҳиди пулии Аврупо 10.70 дирам ва 1000 рубли русӣ 136.30 дирам. ва оное ки ҳоло моро тамошо доранд, дӯстони азиз, шумо то имрӯз низ зиёд ба мо дар бораи нархи патент дар Русия суол мекунед. бори дигар барои шумо аз он такрор мекунам ки арзиши патенти корӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Москав аз 1 январи соли 2019 аз 4500 ба 5000 рубл расид ва парлумони шаҳри Москав дар охири моҳи ноябри соли 2018 дар ин бора ба қонун тағйиру иловаҳо ворид карда буд. Ба гуфтаи раиси комиссияи сиёсати иқтисодӣ ва молиявии парлумони шаҳри Москав Людмила Гусева, ба шаҳри Москав бояд муҳоҷироне биёянд ки дорои маълумоти олии касбӣ ҳастанд ва тавонои кор дар шаҳри Москавро доранд. дар баробари тасмими шаҳри Москав дар бораи боло бурдани нархи патент барои муҳоҷирон, чунин тасмимро парлумони вилояти назди Москав низ гирифт. аз 1 январи соли 2019 дар ин минтақа нархи патент 450 рубл зиёд шуда ба 4750 рубл расидааст. ҳамин гуна нархи патент дар дигар манотиқи Русия низ аз соли нав боло рафт ки ҷузъиятро метавонед дар сомонаи мо www.ozodi.org пайдо кунед. ва бинандагони азиз, ман 22 дақиқа тахминан бо шумо суҳбат доштам ва умедворам ки ин суҳбат барои шумо низ хуш буд ва ман ҳамаи шуморо баъд аз 3 соати дигар бозам дар сархати хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳон мунтазир мешавам. рӯзи хуб дошта бошед.